дугонаҳо, ҳой дугонаҳо, турнаҳо, нишонаи баҳор, фолинек. модарам мегуфтанд ки агар турнаҳо баланд парвоз кунанд, нишонаҳои баҳор дертар дида мешаванд. агар турнаҳо паст парвоз кунанд, расидани баҳор ва фасли гулу лолаҳо зудтар мерасанд. дугонаҳо, бубинед, турнаҳо самти парвози худашонро дигар карда паст фаромаданд. бубинед. ҳаме меҳри ваҳдат дар ҷаҳон ояд ҳаме. ҳар шаб аз оинаи моҳи тамом акси меҳри зарфишон ояд ҳаме. партави эҳсони гардун ҳар нафас бар замини бекарон ояд ҳаме.
همه. با یک بغل پیام